Я бародар гуфтам Redmi камера ки лавош қачидаги не лавош қачидаги 128 оперативкаи 6 ина бародар лайка шапалоқ шаб за кадум да гапи мо ақли села ина зана беувай састанаш мақсад созай оригиналай 128 оперативни 6 отпечатач экран дае нархиш 2100 сому 128 оперативни 6 ина бародару ина айфонро овардагим тамошо кунем қаторака ина лабой хел айфон овардагим ина я да бардар айфон камера куз айфонро гап мезанем бардару 1000 сум дорум айфон 1000 сум 14 дорум неш айфон 13 иш 14 про иш 1900 сум 2000 сум неш ҳам иш 13 ҳаиш иш 13 ҳаш 1600 сум ина кадомтон мехарен доставка любой ҷои тоҷикистон ашоти мо пулай не бо Redmi дорем ина камераш ай боло мебуроя Redmi камераш ай боло мебуроя 64 оперативни 6 ай нархиш 1600 сум не хонор 50 дорем ина на састанаш пачка 7,5 сум хонор 50 да Москва бениҳоят қимат ҳам 50000 40000 не Redmi Note 11 ай ина Redmi Note 11 ай 1850 сум Redmi Note 11 1850 сум кадомтон бардоро алиш кадан ин алиши дай пеш бин ай пеш гам мезанам шаҳри Хургунтепа кӯчаи Баҳор магазини Акаи Сапонай ай ҳамаи дуконҳо бардоро 400 сум 500 сум арзон мета бо кредит мета бефоиз мета ина бардоро марҳамат тамошо кунед лабои намо телефонро овардагӣ мардами тикток ашмо бениҳоят минадорам ки қамара дастгирӣ мекунаватон дар раҳмат бардори тикток ма шуморо чӣ гуфтанем дар ютуб телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем ютуб дам канал дорум телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ дар ютуб занем бардаро дар паноҳи худо бошед.